вазорати тандурустии кишвар сафари кӯдакони то синни 6 соларо ба муҳлати 60 рӯз пас аз қабули ваксинаи охири зидди бемории фалаҷ манъ кард ки ин аз 2 октябр оғоз мебошад. ба иттилои манбаъ бо қарори сартабиби давлатии санитарии Тоҷикистон аз 2 октябри соли ҷорӣ бо назардошти он ки то 15 сентябр давраҳои рӯзҳои миллии иммунизатсия дар кишвар бар зидди бемории фалаҷ анҷом дода шуд, аз ин рӯз сафари кӯдакони то 6 сола ба муҳлати 60 рӯз пас аз қабули ваксинаи охирони зидди бемории фалаҷ манъ карда шуд. гуфта мешавад дар ҳолатҳои истисноӣ бо назардошти то ба имзо расонидани қарори мазкур аз ҷониби волидайни кӯдакони ваксинашудаи то синни 6 сола харидорӣ намудани чиптаҳои ҳавопаймо барои сафар ба Русия бевосита аз Тоҷикистон ё тавассути дигар давлатҳо танҳо бо шарти дар даст доштани ҳуҷҷатҳои зарурии иммунизатсияи кӯдакони синни то 6 сола бо дарҷи марҳилаҳои рӯзҳои миллии иммунизатсия бар зидди бемории фалаҷ иҷозат дода мешавад. дар робита ба ин назорат дар нақлиёту сарҳадот пурзур шуда, масъулини ин ниҳодҳо вазифадор гардиданд ки тавассути нуқтаҳои санитарию карантини фурудгоҳи пойтахт, шаҳрҳои Куллоб, Бохтар ва Хуҷанд аз сафари кӯдакони то синни 6 сола ҷилавагирӣ карда шавад. илова бар ин дар нуқтаҳои гузаргоҳҳои заминии сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ва ноҳияҳои вилояти Суғд ки бо Ӯзбекистон ҳам сарҳад мебошад, назорати сафари кӯдакони то синни 6 сола ба Русия пурзур карда мешавад. вазорат аз волидоне ки фарзандони то синни 6 сола доранд даъват намудааст ки қарори мазкурро нодида нагиранд ва то муҳлати мавриди амал қарор гирифтани он аз сафар бо кӯдакон ба Русия худдорӣ намоянд.